Салом алейкум бардоро, ассалому алейкум ба ҳама подписчикои шабакаи мо, яъне канали Гап надорум. Бардорои азиз, срочно ин видеоро поделиться кунед. Ин машини ки ҳарума ҳама каса бишносен. Дар инстаграм я машини пайдо шуда ге бардоро. Дмитрий Варбеев, короче бардоро телеграмда аккаунт дора, группа дора, яъне чӣ хел аккаунтаи тош нишод мега гӯё экспресс барои фурӯхтани коэффициент агар бидонен дар футболо ставка исуса ё мардума дурӯға мекунанд ки мо ставка мақсад коэффициентҳои 100-150 хеле мефурӯшем ва прогнозҳои мо 100% мегзара. Мардум бовар карда вода чӣ мекунанд, во мехаранд, во як таймо экспресса мақсад 5000 рубл мефурӯшанд. Уже чанд тоҷики химо, чанд бардори тоҷики химо муроҷиат кард ки ҳамин машиника биёвен срочни мақсад мардум да бирасонем ки мардума бисёр фребдорн ози ютуб да гузаштагиан. Дар ютубам ҳам хеле кайстан. Ман сурати ҳарома мемонам. ҳатман илтимос лайкҳоро бизанем, фикротонро бинависен. И ҳарома тезсарак биёвема. Суми чанд тоҷик агартагия бардору и мегира сума мега шумо да экспрессона роӣ мекунам 5000 рублш мегзаронӣ. Бо айсарака мегӯроӣ ки мега роӣ намекунам 5000 дига бизарон, баъдам хик зарунданаш мегири кавчи бардоро фребтон мехикна. Мо озира сурат чаймонам, ҳама чиз чаймонам. Илтимос видеоро панк кунед ки дига бардоро бинанд, дар фиреб яме ҳаром назананд. Бардоро инам хагаптон гуфтанӣ будам, лайкҳоро монен илтимос. Инҷа номероим барои реклама ҳастай. Муроҷиат кунед, паспорт, ягон бардор, ягон кас гум шуда боша, чӣ шуда боша, иншоалло мо бесум реклама мекунем. Касе дам реклама дар кор боша, инҷа бинависа. боқӣ зиндаву сарбаланд бошен. Касоне мехоҳанд граница бигзаранд, маҳрамандем бародари мо дар муроҷиат кунед. Собон бародарда бо нархи арзон шуморо границаи Қазоқистон бурдан мебиёра. Одами честни бо айноки химоная. Зиндаву сарбаланд бошен. Аксар бачаҳо касе дар граница дар кора ина ка муроҷиат кунед, любой ҷо мебарам. Чӣ хел рафте ака омаде? Салом алейкум. Чӣ хел рафте омаде таго? Бачаҳоро пурсен хидон. Эй мошалло. Кадом граница маштако ва бачаҳо маштако. Чӣ хел гузаштин? 100% гузаштин? Ягон проблема нест охи? Ҳама 100%. Любое время муроҷиат кунед. Да тамоса. Номерошам боз мепартем. Chevrolet 6 та ҷо дорам.